сакина абдуллоева сокини 22 солаи душанбе мегӯяд ширкати олуча таксӣ бидуни иҷозати ӯ ду аксашро дар маводҳои таблиғотии худ истифода кардааст. ӯ тасмим дорад бо ин ширкат вориди баҳси додгоҳӣ шавад дар сурате ки аксҳояшро аз маводи таблиғии олуча таксӣ ҳазф накунанд. ман занг зада хоҳиш кардам ки акси маро гиранд, вале ба ман бо ваъдаҳои дурӯғинашон ваъда карданд ки акси маро мегиранд, аммо то ҳол на ба зангҳои ман ҷавоб медиҳанд ва на акси маро аз фейсбук гирифтанд. сакина қаблан 3 моҳ дар ширкати олуча таксӣ ҳамчун танзимгар кор кардааст ва аксҳо низ он замон бардошта шуданд. ӯ мегӯяд модар ва бародараш ба истифодаи аксаш дар маводи таблиғии олуча таксӣ мухолиф ҳастанд. вақте ки акси маро истифода бурданд бидуни иҷозати ман ҳам мехоҳам ки ҳаққи маро тиҳанд. масъулони ширкати олуча таксӣ дар суҳбати бидуни навор иддаои сакинаро бепоя хондаанд ва гуфтанд ӯ медонист ин аксҳо махсус барои таҳияи маводи таблиғотии ширкат бардошта мешаванд. ин ширкат иддао дорад ки барои истифодаи акси сакина бо ӯ қарордоди шифоҳӣ дорад. онҳо муроҷиати сакина барои ҳазфи аксҳояш аз маводи таблиғотии ширкаташонро таъйид мекунанд, аммо мегӯянд ба хотири он ки маводи таблиғӣ барои ширкат муҳим буд, он аксро аз саҳфаашон қаблан набардоштанд. ҳуқуқшиносон мегӯянд истифодаи бидуни иҷозаи акси шахс дар маводҳои таблиғотӣ метавонад ба зиндагии хусусии соҳибони он зиён расонад. ин ки акси вай ё дигар омилҳои инсонии вай ҳамчун варзишгар ва ғайра истифода мешавад ё ба ғайр аз замони кори муайяншуда ки музди меҳнати ӯро фаро мегирад истифода шавад, дар шакли хаттӣ бояд қарордод ё шартнома ба тасвиб расад. ширкати олуча таксӣ ҳангоми омода шудани мавод дар бораи ин баҳс аллакай акси дуюм ва баъди аз кор рафтани сакинаро аз саҳфаашон дар фейсбук пок карданд. масъулони бахши маркетинг дар ширкати олуча таксӣ хабар доданд ки онҳо аз сӯи сакина ягон дархосте дар мавриди додани ҳаққи аксаш нагирифтаанд ва ҳоло ҳам омодаанд баъд аз пок кардани акс дар ин маврид бо ин духтар ба мувофиқа расанд.